ин ҳафта ҳаво то +47 градус гарм мешавад. Агентии обу ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳад, ки аз 19 то 24 июн дар аксари минтақаҳои кишвар ҳавои хушку гарм идома хоҳад ёфт. Бино ба иттилоъ, дар водиҳои вилояти Хатлон ҳарорати ҳаво то 42-47, дар ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва вилояти Суғд то 38-43 градус. Дар рӯзҳои 23-24 июн дар ноҳияҳои ҷанубӣ ва марказии Ҷумҳурӣ тӯфони чангу ғубор дар назар аст. Ҳамчунин хабар дода шудааст, ки дар ин давра бинобар баланд шудани ҳарорати ҳаво, сатҳи оби ҳавзҳои дарёҳои Панҷ, Вахш ва Зарафшон баланд мешавад. Бар асари гармӣ дар баъзе ноҳияҳои кӯҳистони тобеи Ҷумҳурӣ, вилояти Суғд ва ғарби вилояти Бадахшон хатари фаромадани сел аз оби пирях вуҷуд дорад. Дар робита ба ин, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи шаҳрвандӣ аз мардум даъват менамояд, ки тамоми чораҳои эҳтиётиро риоя намуда, партовҳоро аз селпартовҳо ва ҷӯйборҳо тоза карда, то ҳадди имкон аз ҷамъоварии гиёҳҳои шифобахш, ҳезум, чаронидани чорво ва шикор дар ҷойҳои баландкӯҳ худдорӣ намоянд. Ронандагон ҳангоми ҳаракат дар ноҳияҳои кӯҳистон ва ё дар қитъаҳои селфароӣ роҳҳо бояд фосилаи муқарраршудаи ҳаракати байни мошинҳоро қатъиян риоя кунанд. Душанбе, пресс-тиҷӣ.